сада яке аз ҷашнҳои қадимию мавсимии халқиятҳои ориёнажод ба шумор меравад, ки рӯзи 10 моҳи баҳмани солшумории шамсӣ таҷлил мегардид, ки мутобиқи солшумории мелодӣ ба поёни шаби 30 ва оғози рӯзи 31 январ рост меояд. метавон гуфт, ки сада пас аз 40 шабонарӯзи омадани шаби ялдо ё худ пас аз гузаштани чилаи калони зимистон фаро расида, чун гиромидошти оини оташпарастӣ ва бузургдошти меҳр истиқбол гирифта мешуд. дар байни ҷашнвораҳои миллию мардумии мо ҳамчун наврӯз, ҳамчун меҳргон, ҳамчун тиргон ҷашни сада ҳам яке аз ҷашнвораҳои суннативу аҷдодию бостонии мо ба шумор меравад. ҳар як ҷашнвораи миллию мардумии мо оғози моҳияташ аз худи номаш оғоз мешавад. яъне моҳияти ҳар ҷашн бо номи ҳамун ҷашн робитаи қавӣ дорад. масалан сада дар сарчашмаҳо паҳлӯҳои гуногуни маъноӣ дорад. як паҳлӯи маъноияш аз нуқтаи назари олимони забоншинос бо решаи сад тавъам аст. яъне гурӯҳе аз олимон бар ин назаранд, ки сада бо ҳамон калимаи сади ки имрӯз мо дар забони тоҷикӣ ба ҳайси адад шумора мешиносем, ҳамон сад аст ва ишора ба ин дорад, ки 50 шабу 50 рӯз расидан ба наврӯзро исбот мекунад. ва гурӯҳи дигари забоншиносон бар ин назаранд, ки сада аз калимаҳои форсии қадим ва форсии миёнаи садак ё садок, яъне таърихи баромадаш аст ва маънояш зоҳир шудану ошкор шудан аст. ва гурӯҳи олимоне ки ин нуқтаи назарро ҳимоят мекунанд, яъне пешниҳод мекунанд, чунин андеша доранд, ки ин калимаҳои форсии миёнаву қадим бо калимаҳои авестоӣ ҳатто ҳамреша ё ин ки ҳам хонавода гӯям агар хато намекунем ҳастанд. яъне бар ин назаранд, ки гӯё сада аз калимаҳо ё мафҳумҳои саза ё санди авестоӣ аст, ки боз ҳам ба маънои пайдо шудану зоҳир шудан аст. миллати мо аз зумраи он миллатҳое аст, ки дар дарозаи таърих хеле аз худ ҷашну оинҳоеро боқӣ мондааст, ки дар мағз андармағзу андаруни онҳо ҳамеша мо мебинем, вақте ки таҳлил мекунем мебинем, ки хушбахтӣ, саодатмандӣ, адолат, эҳтиром ба зиндагӣ, ба ҳаёт, ба табиат ва ин чизо бештар ба назар мерасад. ва дар ин миён ҷашни сада мақоми хеле калидӣ дорад. бубинед мо 4 ҷашни бостонӣ дорем: наврӯз, тиргон, меҳргон. ва дар миёни ҳамин 4 ҷашн сада аз нуқтаи назари таърихӣ аввалтар меистад, ба хотире ки мо аз рӯи сарчашмаҳои таърихӣ медонем, ки агар ба ҷашни наврӯз шоҳ ҷамшед асос гузошта бошад, ба ҷашни тиргон ки дар замони ораши камолвар ба вуҷуд омада бошад, ба ҷашни меҳргон ки фаридуни пешдодӣ асос гузошта бошад, пас ба ҷашни сада ҳушанг асос гузоштааст, ки аз ҳама ин шоҳҳо қаблтар, аввалтар подшоҳӣ кардааст. ба ибрат зи пешиниён ёд кун, дил аз ёди пешиниён шод кун, гуфтаанд мавлоно абдурахмони ҷомӣ. ва имрӯз ки мо бо қарори ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон, хусусан бо фидокориҳои пешвои миллат муҳтарам Имомалӣ Раҳмон, яке аз ҷашнҳои қадимаи мардуми ориёи нажод, мо тоҷикон садаро ҷашн мегирем. 4 ҷашни қадимаи бостонии мо тоҷикон, наврӯзу меҳргону садаю тиргон дар тамоми ҷумҳурӣ ҷашн гирифта мешавад. гузашта аз ин 2 ҷашн, аллакай як ҷашн, ҷашни наврӯз ҷаҳонӣ шуд. ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон дар садаи он аст, ки ҷашни меҳргонро низ ҷаҳонӣ кунад. чаро? ба он маъно, ки 4 ҷашни мо тоҷикон ҷашни табиат аст, ҷашни замин аст, ҷашни зиндагонӣ аст. тамоми ҷашнҳои миллию мардумии мо яке аз масъалаҳои меҳварияш ин масоили кишоварзӣ аст, яъне бо замин, бо коинот тавъам аст, бо ҳодисаҳои, яъне робитаи байни инсонро бо табиат муайян мекунад.
ва ин ҷашн пеш аз ҳама боз ҷашни кишоварзон ҳам буд. Барои чӣ? Ба он хотир ки кишоварзон қабл аз расидани Наврӯз бояд заминро омода кунанд, яъне кориданиҳои муфидро, кориданиҳое ки имсол масалан метавонанд аз замин аз чӣ нав зироат бештар яъне натиҷа бигиранд, он зироатҳоро пешниҳод мекарданд. Имрӯз ҳам агар мо мушоҳида карда бошем дар ҷашни Сада яъне намояндагони кишоварзӣ ва умуман вазорати кишоварзии ҷумҳурии Тоҷикистон кӯшиш мекунанд ки навҳои нави зироатҳоро барои мардум пешниҳод кунанд ва пеш аз ҳама муҳаққиқони соҳа пешниҳод мекунанд ки дар кадом қисмати замин кадом нави зироатҳоро масалан бикоранд то ҳосили бештар бигиранд. Ва мо медонем ки мардуми тоҷик аз замони қадим то имрӯз яке аз самтҳои муҳимтарини фаъолияташ ин пеш бурдани кишоварзӣ буд. Албатта чорводорӣ ҳам буд, аммо ба кишоварзӣ бештар яъне таваҷҷӯҳ доштанд. Ва шояд аз ҳамин хотир аст ки миллати мо ки дар хунаш, дар ҷавҳараш, дар вуҷудаш яъне муҳаббат ба оташ дорад, ба гармӣ дорад, ҳамин сарчашма мешавад ки мо то имрӯз ба замин ки албатта замин бе гармию бе хуршед манфиате дода наметавонад, ба ҳамин хотир муҳаббати мо нисбати замин ва ин фаъолият бештар аст. дар тоҷикистони азизи мо баъд аз касби истиқлолияти давлати тозабунёд барои эҳёи расм оинҳои миллӣ ва таҷлили ҷашнҳои бостонӣ ягон монеа вуҷуд надорад. дар ин муддат бо ибтикори асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон Наврӯзи оламафрӯз ба ҷашни байналмилалӣ мубаддал шуд ва ҷашни меҳргон низ эҳьё гардид. Акнун дар радифи ин ду ҷашни миллӣ ҷашни Сада низ бо шукӯҳу шаҳоматаш дубора барқарор шуд. ҳанӯз дар саргаи таърих ниёгони мо ҳамин гуна як ҷашне бунёд кард ки ҳадафи аслиш ин тарғиби ғолибият, сарбаландӣ, саодатмандӣ аз болои зулмот аст, яъне аз болои торикӣ аст, аз болои бадбахтӣ аст. ин хислати хеле қадимаи ниёгони мост. агар мо ба сарчашмаҳои таърихӣ такя карда бигирем ки ҷашни Сада дар замони пешдодиён яъне 1500 пеш аз милод тахминан наздики 7000 сол пеш ба вуҷуд омадааст. аз бас ки миллати мо ниёгони мо як ботинан мардуми фарҳангдӯсту зебоипараст ки аст, дар ҳамин дарозои таърих дар ҳар марҳилаи таърихӣ ҷадди мо гузаштагони мо як оини зебоеро эҷод карданду ба ҳамин ҷашн пайванд доданд. ва ҳамин гуна шуд ки оҳиста оҳиста ҷашни Сада мисли Наврӯз ба як маҷмӯаи илмию таърихиву адабию фалсафӣ табдил ёфт. яъне имрӯз вақте ки мо вориди ҳамин анъанаҳои ҷашни Сада мешавем, ин як ҳудуди хеле васеъро дар бар мегирад ки дар ин ҷо мо масалан табиатро мебинем, эҳтиром ба табиатро мебинем, эҳтиром ба гузашта, ба имрӯза, нигоҳи нек доштан ба оянда, тараннуми зиндагии зебо, рӯшноӣ, яъне мо оташи ҷашни Сада ки аст, рӯшноӣ, гармӣ, ин чизоро мо мебинем. яке аз хусусиятҳои ҷашни Сада он аст ки моро ба пухтагӣ, ба ҷониби гармӣ, ҳарорат, оташ ҳидоят мекунад. ҳамин нукта бисёр муҳим аст ва ҳамин нуктаро мо бояд ба тамоми башарият талқин кунем, барои он ки созандатарин яке аз неъматҳои зиндагонӣ оташ аст. 4 унсури муқаддасе ки инсон аз онҳо таркиб ёфтааст: обу, боду, оташу об. дар байни инҳо оташ ҳам ҷойгоҳи бисёр хос дорад. яке аз сифатҳои оташ пазондан аст. инсоният рӯй ба пухтагӣ овард, яъне дигар чизи хомро написандид, чизе ки масалан хом аст, чизе ки ба завқаш созгор нест написандид, ва дар ҳақиқат чизи пухта пухта аст, чизи хом хом. ва дигар сифати оташ равшанӣ бахшидан аст. дигар сифати оташ уруҷ додани инсон аст ба табиат, ба осмон. шумо ягон бор мушоҳида кардед, дидед, бинандагони азиз мушоҳида кардан, диданд ки майли оташ ба пастӣ бошад. ҳеҷ гоҳ оташ ба пастӣ майл намекунад, оташ ба боло уруҷ мекунад, ба афлок. аз ин ан ин сифат бисёр муҳим аст. яъне чӣ? мо бояд тарғибгару анҷомдиҳандаи корое бошем ки корҳои баланд бошад, корҳои созанда бошад, корҳои мондагор бошад, корҳои бузург бошад, ва ҳамин сифати оташ бояд ҳидоятгари мо бошад. ҷашни Садаро дар байни мардуми форсизабон бо роҳҳои гуногун пешвоз мегиранд. намунае аз ин ҷашн чунин аст: дар 10-умин рӯз ё обонрӯз аз баҳманмоҳ ба оташ гирён кардани ҳезуме ки мардум аз пагоҳӣ аз боми хонаи худ ё аз баландии кӯҳистон ҷамъ овардаанд, ин ид оғоз мешавад. ин маросими ҷашнӣ ҳамеша ба шакли дастҷамъӣ ва бо ҷамъ шудани мардуми шаҳр, маҳалла ва деҳот дар як ҷо бо оташгирёнии бузурге баргузор мегардад. мардум дар ҷамъ овардани ҳезум ба якдигар ёрдам мекунанд ва ба ҳамин тартиб
ҷашни сада барпо мегардад. ҳамин тариқ дар ҷашни сада маросими афрохтани оташ ва паридан аз болои он анъана будааст. мо шумо медонем ки кулли ҷашнҳои мо, ҷашнҳои бостонии мо ба табиат, ба қонунiyatҳои гуногуни табиат аз ҷумла ба зиёдшавӣ, камшавӣ шабу рӯз алоқамандӣ сахт дорад. Дар асоси тадқиқотҳои олимон, махсусан олимои соҳаи нуҷум, муайян мешавад ки офтоб дар кураи осмон дар давоми сол 4 ҳолатро аз сар мегузаронад. یعنی حرکت ظاهری میگن که در علم استرونومی اکلیپتیکش میگن این رو و در برابر دو مراتبه خط اکواتور رو بریده گذاشتن که برابر شوی شب و روز است در بهار و در تیرما که ما نوروز و مهرگان داریم. در برابر این دو حالت گردش کلی در مسیر حرکت آفتاب به وجود میآید در کره آسمان. یکمش راست میبرد به 21-22 ایون که تیرگان است، دومش به 22 دکبر که شب یلداست. این ایام رو زایش خورشید میگن، زایش آفتاب میگن. در آیین خیلی قدیمی ما مهرپرستی. در باورهای قدیمی ما همیگونه یک فهمیش وجود داشت. من گمان میکنم که این فهمیش تا جای واقعیت دارد. میگفتن که هر چیزی که نو پیدا میشد، نو تولد میشد، تا 40 روز اول احتمالیتی رسیدن آفت، ضررهای اهریمنی به وی هست. اما طریقی امروز در ما هست. مثلا چیله کلون میگیم یا که مثلا میگیم که چیله های کودک نو تولد شده، چیله های داماد و عروس و غیره و هکذا. در باورهای قدیمی ما میگفتن که آفتاب نو تولد شده تا 40 روز اول احتمالیت رسیدن قوه‌های اهریمنی به وی هست. به این خاطر میگفتن که این آفتاب در کوه در غار پنهان میشود. با گذشت 40 روز که ما امروز در گاه شماره خلقیمون چیله کلان میگیم، با گذشت 40 روز این آفتاب از غار پدید میآید، روشن میشود، نمایان میشود و به همین مناسبت جشن سده، یعنی جشن سده به مناسبت 40 روزگی آفتاب تجلیل میشد و این راست میباید به 10 بهمن ماه از روی سالشماری خورشیدی که مطابق است با 31 январи солшумори мелодӣ. бархе аз фолклоршиносон бар ин назаранд ки сада ҳамчун ҷашни таърихӣ, ҷашни ниёгони мо вобаста ба як қатор устураҳо яъне робита дорад. Масалан, устурае ҳаст дар байни мардум, яъне таърихи қадима ҳам дорад. Бар ин далолат мекунад ки сада гӯё аз давраи шоҳигарии шоҳу шанг боқӣ мондааст ки ин нуқтаи назарро албатта устод фирдавсӣ ҳам дар шоҳнома дарҷ карданд. Мо агар аз шоҳнома варақгардонӣ кунем, хуб медонем ки ҳушанг вақте бо мо рӯбарӯ мешавад дар саҳро, ба сӯи вай санг мепартояд ва ҳарчанд санг ба мор намехӯрад, аммо ба санги дигар мехӯрад ва оташ ба миён меояд. و همون آتشی که در نتیجه فرض کردیم به هم خوردن دو سنگ به وجود آمد، از نقطه نظر هوشنگ همچون رمزی اهورایی مقدس شماریده شد و از همون روز آتش سده به قول یعنی آغاز شد و همچون جشن ما تا امروز تجلیل میکنیم. و دیگری از روایت ها بر این دلالت میکند، بازم به قصه های شاهنامه است، به غالبیت فریدون بر ضحاک خونخوار. ما میدونیم که ضحاک جوانان زیادی رو قتل کرده بود به خاطر مورانی کتفش و مغز سری آنها رو به موران میداد و خوشبختانش آشپز یا این که خوراکپزی یعنی ضحاک چند نفر از آن جوانان را در پشت کوه دماوند پنهان کرده بود و وقتی که فریدون به ضحاک غالب می آید، آشپز اقرار می شود که آن جوانان را پنهان کرده است از شر ضحاک و وقتی که آن جوانان را آزاد میکنند، حساب میکنند جوانان 100 نفر بودند و به استقبال این 100 نفر جوان آزاد شده آن روز را فریدون جشن سده اعلان کرد و سپارش داد که گلخانها افروزند. طوری میبینید در هر جایی که مثلا نیاگان ما از آتش صحبت میکنیم، از گلخان صحبت میکنیم، آتش را همچون رمزی پاکی، رمزی سعادت، رمزی استقبال، رمزی روشنایی، رمزی یعنی غالبیت بر ظلمت میدانستند.
яке аз нуқтаҳои ҷолиби ҷашни сада ин аст ки бо гузаштани асрҳо дар маросими баргузории ин ҷашн тағйироти чандоне ворид нашудааст ва токунун низ мардум ҷашни садаро ба гунае баргузор мекунанд ки дар даврони бостон роиҷ будааст. марҳилаҳои баъдии таърих масалан дар замони кайёниён дар аҳди шоҳ лӯҳрос гӯштос ин як мақому шукӯҳи махсус дошт ҷашни сада. баъдан дар замони ҳахоманишиниҳо махсусан Дориюши Кабир ба хотири ин ҷашн қасрҳо сохта буд. наврӯзу садаму мергон бо номи садсутум, қасри садсутум, қасри чилсутум ва яке аз давраҳои дигари рушду иззат ёфтани ҷашни сада ин замони сосониҳо ҳаст, махсусан дар аҳди Ардашири Бобакон. арабам ки инҷо ҳуҷум кард, аммо натавонистанд ки ин оинҳои моро аз миён бубаранд. дар таърихи Бухоро муаллиф Абубакри Наршахӣ менависад ки дар Бухоро Исмоили Сомонӣ садаро таҷлил мекард. ҳоло бубинед ки аллакай идеология исломӣ буд, хурофотҳо хеле зиёд буданд, аммо шоҳи мо, пешвои таърихии мо Амир Исмоили Сомонӣ наҳаросида ҳамчун як меросбари тамаддуни ориёиҳо инро анҷом дод. масалан ғазнавиҳо ки омадан хеле хурофот доштанд, аммо дар назди фарҳанги мо ба зону нишастанд ва маҷбур шуданд ки фарҳанги моро қайд кунанду истифода кунанд. масалан Султон Маҳмуди Ғазнавӣ, писари вай Султон Масъуди Ғазнавӣ таҷлил мекарданд. аммо баъди асри 13 бо омадани муғул оҳиста оҳиста камранг гардида ми ҷашнҳои мо. ба ном аз миён рафт, аммо суннатҳош боқӣ монд. ягона даврае ки сада бо тамоми шукӯҳаш аз нав эҳё шуд ва ин шабу рӯз эҳё шуда истодааст, ин замони истиқлолият аст. дар замони соҳибистиқлолӣ мо шукри кирдугоро мекунем ки соҳиби давлати миллӣ шудем. бо сарварии пешвои миллат, шахси таърихӣ муҳтарами Эмомалӣ Раҳмон, бори аввал соли 1998 дар баромади худашон пешвои миллат ба муносибати иди Наврӯз аз сада ёд карданд. шумо бовар кунед, он шаб рӯз олимони мо хабар надоштанд аз сада аксарияташ. баъд соли 2011 дар қонун ворид карданд. қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи рӯзҳои ид 2 августи соли 2011 қабул шуд. инро ворид карданд ва аммо мардум ки намешинохт садаро таҷлил намекарданд. рости гап аз соли 2018 дар паёми табрикотии худ махсус ба муносибати ҷашни сада пешвои миллат таъкид карданд дар бораи бузургии ин ҷашн ва баъдан мо мебинем ки таҷлили ҷашни сада ба ҳукми анъана даромад. сада ва ҷашнгирии он монанди дигар ҷашнҳои фарҳангиву суннатии сол дар дидгоҳи ниёгони мо қисме аз маросим ва дигаргуниҳои воқеии зиндагонии инсонӣ ва табиату кайҳон мебошад. ҷашни сада ин ҳамчунон оғози иди милливу суннатӣ дар бахши кишоварзӣ ва кишту кор дар давоми сол мебошад. ҷашни сада оғози ибтидои корҳои саҳроист, вақти ниҳолшинонист, вақти тоза кардани ҷӯйборҳост, вақти боз масалан ба рӯи обу хоки зиндагонӣ пошидани об аст. яъне мо бояд зиндагониро заминро тоза кунем ва баробари замин худамон низ тоза шавем, ботини мо низ тоза шавад, андешии мо низ тоза шавад, тафаккури мо низ тоза шавад, мисли тафаккури оташ, пухта, зебо, дилрас, масалан таъсирбахш. ба ин маъно вақте ки мо аз ҷашни сада ёд мекунем, дар баробари бисёр сифатҳои олидараҷаи ин ҷашн ки одамиятро ба иттиҳод, ба ягонагӣ, ба бародарӣ мехонад, инсониятро бо меҳр ба табиат талқин мекунад ва моро бо табиат мепайвандад, як сифати бисёр муҳимаш он аст ки сада ҷашни зебоист. ҳар як дарахт, ҳар як гул, ҳар як гиёҳе ки дар табиати мо мерояд, як сифат дорад, як хосият дорад. модоме ки як сифати ҷашни сада пайвастани мо бо табиат бошад, мо бояд дар бобати гулу гиёҳу табиат бисёр биандешем. умуман фикр мекунам ки тамоми ҷашнҳои миллию мардумии мо як нав ҷашнҳои занона ҳам ҳастанд. ин аз нуқтаи назари ман аст. албатта муҳаққиқон метавонанд яъне розӣ набошанд бо ман. ба чӣ хотир? ба ин хотир ки мо медонем ки зан ва оташ ҳарду аз як ҷавҳаранд. агар зан ва оташ аз як ҷавҳар бошанд, яъне сарчашмаи ҳаётанд. ва албатта ҳамон гунае ки дар хонавода бевуҷудияти гармии зан рушду масалан комёбиву пешравӣ ба назар намерасад, ҳамон гуна дар ҷомеаам бе гармии хуршед ки ҳамтабори хислати зан аст, дар зиндагӣ ҳеҷ бурду, ҳеҷ мукофоту, ҳеҷ масалан сарсабзӣ ба вуҷуд намеояд. бинобар ин фикр мекунам ки сада бо ҳаёти занон, бо табиати занон робитаи ногусастанӣ дорад. солҳои охир ман мавзӯи мазкурро, яъне мавзӯъҳои ҷашнвораҳои мардумиро дар ашъори бонувони суханвари замони муосир мавриди таҳқиқ қарор додам.
мушоҳида мекунам ки бештар аз ҳама дар ашъори бонувони мо ин мавзӯъ зеботар, яъне бо паҳлӯҳои гуногун инъикос мешавад. мисоли масалан бону гулрухсор, дар мисоли ашъори бону меҳри нисо, нори нисо, ин масоил бисёр хуб инъикос шудааст. чуноне ки таърихнигорону бостоншиносон менигоранд, ҷашнҳои суннативу миллӣ ва ибтидои пайдоишашон аз идеяҳои сиёсиву идеологӣ барӣ буданд ва замону давраҳои мухталифи фаъолияти меҳнатии ниёгонамонро дар давоми сол ифода мекарданд. дар баробари ин пайваста ба ҷашнҳои суннативу миллӣ дар ҳаёти мардуми ҷомеа категорияҳои ахлоқӣ ва худшиносиву ҳуввияти миллӣ баръало ҳувайдо мегардид. албатта бо гузашти замон идеологияҳо тағйир мебард, муносибатҳои ҷамъиятӣ тағйир мебард. бинобар ҳамин сабаб ба ҷашнҳои мо баъзан дигаргуниҳо ворид шуд ва баъзе анъанаҳо фаромӯш шудааст. ҳоло бинед вақте ки мо ҳамин ҷашнҳоро таҷриб мекунем, наврӯз, меҳргон, сада, баъзан якрангиро мебинем. Якрангиро мебинем, масалан ҳамун намоишҳои дастовардҳо, ҳунарҳои мардумӣ, дастурхонам агар таваҷҷӯҳ кунед дар бештари маврид якранг аст. бинобар ҳамин сабаб ман бояд бигӯям ки ҷашни сада аслан дар гирди оташ таҷлил мешавад. оташ ин ҳоло ки мегӯянд ки ин нишонаи оташпарастист, ин зидди дин аст, адён аст, ин билкул хатост. оташ ин як неъмати табиат, рамзи ҳастӣ, рамзи гармӣ, рамзи рӯшноӣ, рамзи нури илоҳӣ дар рӯи замин аст. бе оташ, бо таҷлили ва бо гиромидошти оташ ниёгони мо аз ибтидои таърих то интиҳо то имрӯз тараннуми онам мекунад, талқини онам мекунад ки бе оташ ҳаёт нест. ин чиза ҳеҷ кас инкор карда наметавонад. дастурхони сада ки дар майдонҳо таҷлил мекунанд, дар маркази шаҳру ноҳияҳо, бигзор дар муҳити хонаҳо шавад, дастурхони ҷашни сада иборат аст аз анвои хӯрданиҳое ки ҳар як хонаводаи тоҷик барои зимистонаш захира мекунад. унҷо чӣ мешавад? аллакай маълум, меваҳои хушк, баъзан меваҳои тар ки дар каҳдонҳо мардум захира мекарданд барои худашон. онро мегузоштанд ва ҳар гуна шарбатҳое ки дар тирамо ҳангоми меҳргон она барои зимистон мардум захира мекарданд. аз ҳамин гуна анвои хӯрданиҳо дастурхони худро зеб медоданд. масалан дар замони сосониҳо садаро то 6 рӯз таҷлил мекарданд. шабҳои сада фақат бо базму бо латифаву бо хушгуфториҳо рӯз мешуданд. дар меҳвари яъне мавзӯи ин чорҷашни мо наврӯзу меҳргону тиргону сада гулхан меистад дар ҳар чораш. барои чӣ? масалан агар дар сада мо оташро даргиронем ба хотири даъвати фарз кардем баҳор, наврӯз, мо дар наврӯз бевосита бо хуршед сару кор дорем. масалан дар меҳргон меоем, албатта оташи садаро масалан мо даргирон намекунем, яъне гулхан фурӯзон намекунем, аммо боз ҳам бо хуршед, яъне бо гармии хуршед робита дорем, иртибот дорем. чунки агар гармии масалан хуршед ҳатто дар ҷашни меҳргон набошад ҳам, мо он меваҳоеро ки яъне он бардоштаниҳое ки аз замин бояд бигирем ба таври зарурӣ гирифта наметавонем. ва ҳамин тар масалан ҷашни тиргон ҳам дар фасли тобистон аст, албатта унам бо гармӣ алоқа дорад. яъне ҳар ҷашне ки дар бостон, яъне мардуми мо, аҷдоди мо ҷашн мегирифтанд, бо оташ, бо хуршед робитаи қавӣ дошт. ва дигар аз ҳамгунаҳо, яъне монандиҳое ки дар ин чор ҷашн аст, дар ҳар чори ҷашн мардуми мо аз қадим то имрӯз кӯшиш мекарданд ки дастурхони идона кушоянд, чӣ дар ҳудуди хонавода ё ин ки агар фарз кардем масалан ҷашни сада мисли ҷашни наврӯзу меҳргон ҷашнҳои дар сатҳи ҳукуматӣ таҷлил мекарда буд. ҳатто дар замони фарз кардем маҳмуди ғазнавӣ ҳам аз сарчашмаҳо маълум аст ки худи маҳмуди ғазнавӣ ва писараш ҷашни садаро дар сатҳи давлатӣ, дар сатҳи ҳукуматӣ таҷлил мекарданд ва мисли ин дигар ҷашнвораҳоро. ва албатта дастурхони идона дар марказ, яъне меҳвари ҷашнҳои аҷдодии мо қарор дорад. ва аз дигар яъне башоратҳо ё ин ки саодатҳое ки ба ҳамдигар монанданд аз ин чор ҷашн, дасти некӣ дароз кардан ба ҳамдигар, ба аёдати ҳамдигар рафтан, кӯмак кардани ҳамдигар, яъне содатар карда гӯем дар меҳвари ғояҳои
ҷашнҳои миллию мардумии мо инсоният, гуманизм, башардӯстӣ, меҳнатдӯстӣ мавқеи муҳиму аввалин дараҷа дорад. сада ҷашни мулуки номдор аст, зи афридуну аз ҷам ёдгор аст. гар ин рӯз аст, шаб хондаш нашояд, вагар шаб рӯз шуд, чун навбаҳор аст. ҳамин ситоишномаи ҷашни сада аст. гузашта аз ин меҳрномаи ниёгони мо ба насли имрӯз аст, ки мо бояд ин ҷашни миллиро эҳтиёт кунем, ҳамчун ёдгори ниёгони худ, ҳамчун мероси ниёгони худ ва барои ояндагон мерос гузорем. воқеан ҳам ҷашнҳои суннатии мардумро ба покиву ростӣ, некандешӣ, хайрхоҳӣ, ватандӯстӣ, хештаншиносӣ, порсоӣ, фарҳангдӯстӣ, дӯстиву рафоқат даъват намуда нурро дар муқобили зулмот мегузоштанд. аз тарафи дигар бо баракати ин ҷашнҳои поки суннатӣ инсон дар муқобили ҳирсу ҷӯши нафсонии хеш метавонист то як андоза ғалаба кунад. яъне бо эътимод метавон гуфт ки ҷашни сада ва дигар ҷашнҳои ориёӣ тимсоли устуворӣ ва болидагии рӯҳи ориёӣ буда дар таъмини поварҷои қавми тоҷик нақши муайяне дорад ва баргузории ин гуна ҷашнҳо ба таъммул дар моҳияти онҳо барои таҳким ва рушди худшиносии миллӣ аз аҳамияти вижае бархурдор аст.